имрӯз як эфири необычный мешавад. Дар командаи ма марафони 2024 мерафт. 3 моҳ шуда буд ки марафони мо давом медод ва дар тӯли ана ҳамин 3 моҳ мо ҷамъбаст кардем духтаракое ки ай директорҳои муваффақ диплому сертификатҳои бисёр гирифтанд. ҳам ай наставникошон, ҳам иминои айноми ма ҳар якташон 10,000 рубли тӯҳфа карда шуд ва ҳамаи духтаракора номошона навистагиём. имрӯз мехонем, табрикшон мекунем. Марафонмона и каталог ҷамъбаст кардем, аллакай маҳкам кардем. иншоаллоҳ ай каталоги нав ай рӯзи душанбе марафони навбатимона оғоз мекунем ва ҳар яктаи шумо апау хоҳарои меҳрубон, наючокои меҳрубона дар командаи худам интизорум ки дар группаи марафон бениҳоят лидерони бақувват бисёр баромаданд. ҳама консултантҳо витсе-директор шуданд, ҳама витсе-директоромон старши витсе-директор шуданд. бениҳоят хурсандам ки ай 76 директори ма 76 намуд роҳи бизнес, 76 намуд муваффақията омӯхтанд. алейкум салом, хуш омадед ба эфири мо. ай ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам. ҳангоми дар эфири мо дар омадан обязательно лайкои худтона фаромӯш накунед. вақте ки шумо лайкои худтона мемонед, уведомления дигар подписчикои мода мераванд. мо галочкаи ютуба гирифтем, алҳамдулиллоҳ, ва кнопкаша жда дорем. скоро кнопкаи ютуб, серебряни кнопкаи ютуб барои ма тӯҳфа карда мешавад. уже дар роҳа интизор мешавем ҳама каса якҷоя. алейкум салом. саломи гарму ҷӯшони худма аз ватани азизу меҳрубонмон, аз ватани офтобрӯямон, аз шаҳри хушрӯмон, пойтахти зебои Тоҷикистон, шаҳри Душанбе ба тамоми тамошобинону подписчиконам мерасонам. ҳамаи шумо беҳтаринед. раҳмати калон барои дастгириётон, барои суханотон, миннатдории бепоён ма ба ҳамаи шумо мерасонам. раҳмат ки дар лаҳзаҳои қиндии зиндагӣ, хурсандӣ, зиққи ҳама он лаҳзаҳое ки дар ҳаёти ман рӯй дод, дар бари ман ҳастед. ин як фахрай барои ман. миннатдорам ай ҳар яктаи шумо. духтаракои саломдодагӣ ҳаматонда алейкум салом. раҳмати калон. эфири мо танҳо барои занҳост. барои ҳамиқа эҳтиромона хоҳиш мекунам танҳо занҳо дароянд эфири мо. ман фикр мекунам барои марди ҳақиқӣ эфири занакӣ не интересняй. эфири мо эфири саволу ҷавоб мешавад, оиди бизнес, оиди компанияи Фаберлик мешавад. шахсоне ки дар дигар компания кор мекунен, кӯшиш кунен оиди компанияҳои худтон бештар маълумот гирен. одам як бизнеса муваффақ мешавад. барои ҳамиқа шахсоне ки дар дигар компанияҳо кор мекунен, эҳтиромона хоҳиш мекунам пакинут кунен эфири мора. алейкум салом. ҳама каса хуш омадед ба эфири мо. алейкум салом, директорҳои меҳрубони ма, консултантҳои азиз, ма ҳамата дидестам. хуш омадед ҳама каса. ҳозир ҳама духтаракои команда ҷамъ мешаванд ва шахсоне ки дар марафон аз ҳама чеку диплому сертификатҳои бисёр гирифтанд, ҳаваёда обязательно ма уже пулошона гузарондум, номошона мехонам ки буфаҳманд дигар духтарако ки дар марафони мо актив набуд. марафони моро апаҷони Гулрӯ Бердиева ҷамъбаст карданд як рӯз пеш ва ғолибонро директорҳо интихоб карданд. ман интихоб накардам. ҳар як директоре ки обучение гузаронд, директорҳо ғолибонро интихоб карданд ва тӯҳфапули 1000 рубл ҳар якташта ман гузарондум. болои аз наставникҳои худчон тӯҳфаҳои бебаҳо аллакай гирифтанд. алейкум салом. хуш омадед ба эфири мо. раҳмати калон барои суханотон. узбекиро намедонам.
раҳмат барои ҳамаи суханотон миннатдорӣ бепоён. Ман барои шумо мерасонам, ки вақтҳои қиматбаҳои худтонро сарф накарда суханҳои беҳтарин навистед. Так. Ширинмоҳ, ман ключ отправить кардам. Гирифти ключи мара? Кани як бор попробит кун. Тамом. Ман дидестам, ки ключа гирифтагии Ширинмоҳ. Аюҳдаш биромадести Ширинмоҳ? Ман барои худам менеҷер гирифтам, духтарои хушрӯ, тамошобинои азиз, ва менеҷери ман одновременно да смсҳои шумо ҷавоб медиҳад. Бинед чӣ хеле ютуб чизи хубае, ки смсҳои шуморо беҷавоб намегузорем. Ман эҳтиромона хоҳиш кардам, ки смсҳои шумода ҷавоб диҳанд. Кани бинавис Ширинмоҳ, аюҳдаш биромадӣ? Ҷавоб дода тонистестӣ? Якум бора мо ин кора мекунем. узбекиро намедонам, ба узбекӣ чӣ мешавад? Бинависен, да ман ами узбек забонда ҷавоб диҳам. Ширинмоҳ, як бор бинавис аюҳдаш биромадести, ба ман ғолибона вай кунам, сар кунам. Ҳо, апаҷон, мошоллоҳ. Ман умедворам, ки ҳамаша ёд мегирӣ. Скоро бигем топ лидери Фаберлик, партнёри сеюми компания худат мешавӣ. Апау хоҳарои меҳрубон, касоне ки тоза пайваст шудем дар эфири мо, зиёда аз 998 нафар шахсон қарор доранд. Ҳамаи шуморо ба эфири имрӯза хушомадед мегӯм. Эфири мо аз Тоҷикистон, пойтахти зебои Тоҷикистон, шаҳри Душанбе. Тамошобинони азизу меҳрубон, дар командаи ман группаи марафон кушодагӣ будем ва дар группаи марафон 76 директори ман қарор доштанд. мобайни анаамин 76 директор, тамоми новичокҳои ҳамин 76 директор дар группаи марафон дар WhatsApp қарор доштанд ва ҳар рӯз якта директор обучение мегузаронд, ҳар рӯз якта директор задания медод. Айнол роҳи бизнеса мо тамоми духтаракҳои командада омӯхтем. Ҳама консултантҳои мо лидер шуданд, лидерҳои мо витсе-директор шуданд, витсе-директорои мо ҳамашон директор, старши директор шуданд. Имрӯза мо дар группаи директорҳомон якта директор бо номи Нигорабону добавит кардем. Хуш омадӣ, Нигорабону, ба группаи директорҳои мо проект «Цели успех». умедворем, ки результатҳои хуб боз аз пеш барои мо нишон медиҳ. Ва бениҳоят мо ҳамамон хурсандем, ки тӯли 3 моҳе, ки 3 моҳ давом дод марафони мо, ягала званяҳои нав ва таварабароти командаи ман алҳамдулиллоҳ бениҳоят зиёд шуд, маошҳомам зиёд шуд. ва ман аз рӯзи аввал барои худам тасмим гирифтам, ки касоне ки дар группаи марафон активни буданд, касоне ки дар группаи марафон ҳама заданияҳои директорҳоро иҷро мекарданд, кӯшиш мекарданд хатогиҳошонро ислоҳ мекарданд, иминой аз номи ман 1000 рублӣ барои ҳамашон падарка пулӣ роӣ карда шуд. нигоҳ кунед, ҳам обученияи бепул, ҳам роҳи бизнеса бепул омӯхтем, ҳам барои омӯхтан ки омӯхтан туҳфапулӣ равона кардам, бо аз тарафи наставникошон отдельная подарка. ана ки гӯш мекунем, шахсоне ки дар марафони мо бениҳоят активни буданд: Болтаева Марҷона, Мирзораҳимова Сипорат, Караева Зиёда, Назарзода Тозагул, Қодирова Фарзона, Рӯзиматова Мусаллама, Раҳимзода Фарангиз, Шарипова Нигора, Ҳоҷаева Миҷгона, Муҳиддинзода Гулнораи, Тағоева Фотима, Кучқорова Муҳаббатхон, Ғоивова Умеда,
Абдураҳмонова Нигина, Сайҳуддинова Манижа, Ильясова Гулноза, Ҳасанова Дилрабо, Сафарова Ҳилолби, Қурбонова Фирӯза, Каримова Фирӯзахон, Ҳоҷаева Мижгона, Сатторова Шаҳноза, Давлатова Сафаргул, Каримова Ясмина, Сафаралиева Шукрона, Мирзоева Файзигул, Шомамадова Гулпарвар, Абдуллоева Сайёра, Шерва Тоҷи Нисо, Набизода Фарзона, Қосимова Шаҳло, Юсуфова Фарзона, Исмонқулова Саодат, Ҷамилова Насиба, Ғафурова Уғулой, Вазирова Рамзия, Олимова Шарифа, Абдураҳмонова Нигина, Ғафурова Уғулой, Раҳматуллоева Анура, Қодирова Ибодат. Молодец, духтарои хушрӯ! Ҳаматонда як бори дигар раҳмат барои активни будантон, барои чақон будантон. Ай ҳамаи ами духтаракое ки номбар кардам, ки духтаракои чақони группаи марафони мо буданд, ки иминои айма ҳамашон 1000 рубли гирифтанд рӯзи гузашта. Ҳамашонда гузарондум. Бо болои айнаставникошон туҳфаҳои беҳтарин гирифтанд. Ҳам кастрюл, ҳам фен, ҳам курта, мусулманская одежда, тамоми намуди падаркаҳоро равонашон кардем. Мо аз шумо умеди калон дорем, боварии калон дорем, ки шумо будущи директора компанияи Фаберлик мешавед. Ки номи худша ёфт, бинависен ака. Ки номи худша ёфт. Чота кухнима ториктар ма хонда натонистаистам. Ки номи худша ёфт. Номи мара нагирифтен. Кадоме ки активни буд, анамо одама мо пула гузарондем. Шояд ки и хелам шид ки ма чекора равона кардам ва гуфтам ки номаи духтаракотона бинависен. Мумкин ягомтата пропускат карда бошем, лекин айдина субҳ мо сар карда будем номнависира, имрӯз ҷамъбастиш кардем. Ҳаматон шумо беҳтаринен, лекин ҳамун шахсоне ки диплому сертификатҳои бисёр гирифтанд. Пул гузашта буд мада нависян. Мошолло. Насиб кунатона. Бовар кунен 1000 рубл у қапуле нест, лекин шумо агар да ҳами бизнес, айрӯи ҳами марафони мо, айрӯи методи кории директорҳои муваффақи командаи Саида Раҷабова кор кунен, обязательно муваффақ мешавед. Муваффақият ма суханӣ намегум, ки ман оилӣ гирифтам ё ки ман хеле звания дорам. Ҳамаи ира ман через YouTube каналам видео кардагим. Дар кадом чорабиниҳо иштирок кардагим. Чӣ гуна барои ман ин қадар чекҳоро додагиам, чӣ гуна муваффақ шудагим, ҳамаш бо тариқи видео ҳаст дар канали ютуби ман. Барои ҳамин қад бо он наставникиро барои худтон интихоб кунед, ки шумо дар ҳақиқат пешравӣ карда бутонед. Инами наставники беҳтарин барои худтон интихоб мекунед, тамом. Баҳмеди падарка, баҳмеди пул, баҳмеди фалон кас чалаи тилло медодай, ҳама наставник ақл дора. Ами шумо пешравӣ кунед, барои шумо бовар кунед, и чала, и гӯшпор ҳамаи чиро мекунанд. Ман уже ҳама да чала додам, бози ба қисми гӯшпор гузаштагим. Ҳама наставник барои пешравии командаш ҷонша метия. Баъд як правилаи компанияи Фаберлика ба хотири ҳамаи шумо мерасонам, ки шахсоне ки да Фаберлик шумо кор карден звания дорен. Шумо ҳақ надорен, и правиларо ман набровардам. И правилаи компанияи Фаберлика, ки шумо ҳақ надорен да дигар компания бренд кор кунен. Вақте ки дигар компания рафтӣ, ай Фаберлик иҷа ман не, компания соҳиб дора. Соҳибои компания шуморо ай пештон мегузаранд, ки кадом компанияро интихоб мекунӣ. Кайке ки интихоб ба худат кардӣ, ҳамуҷо да меисти кор мекунӣ. Дигар компанияро интихоб кардӣ, ай компанияи Фаберлик удалид мешӣ. И барои шахсоне ки да Фаберлик звания доранд. А шахсоне ки да дигар компания кор мекунен, шумо метонен ай компанияи Фаберлик просто потребител шуда, регистратсия шуда, кор не, барои худтон чизои дар коритона заказ кунед. Иам правилаи компанияи. Шумо хали фикр накунед, кадоми да Фаберлик кор мекунад, метавонад да дигар компания кор кунад. Это неправильно.
این компания правилашай ира ма ай дили худам набуфтам. ма алҳамдулилло уже 4 сол мешавад дар ширкати Фаберли кор мекунам ва бениҳоят хуб медонам қонуну қоидаша ва компания да дасти ма нест. ма просто званияи баландтарини компанияра дорам. марам мисли ҳамаи шумо консултантам да компания. чӣ хеле ки вазифаи шумои вазифаи маам ҳамиай, просто званияи ма ай шумо фарқ мекуна тамом. барои ҳамиқа ки кира мемона, ки кира удалид мекуна, ки кира чӣ кор мекуна, ира компания соҳиб дора, худаш решат мекуна. иншоаллоҳи раҳмон ҳар як кас айрӯи қонуну қоида дар компанияи мо кор мекунанд. ва боз як чизи дига мехоҳам хотиррасони ҳамаи шумо кунам ки бизнесе ки шумо дар оҷа бизнес карда метонен, роҳи бизнеса тез ёд мегирен, муваффақ мешавен. ин ҳамон ширкате мешавад ки маҳсулоти бисёр дорад. маҳсулоти бисёр дора ва айрӯи маҳсулоти бисёрш ки бениҳоят дастраси тез барои шумо меоя мераса, ҳамин ҷода шумо пешравӣ карда метонед. шумо як магазине биравед ки 100 намуд маҳсулот дора, магазине ки 10,000 намуд маҳсулот дора. шумо кадомашда интереси дар омадану тамошо кардан бе ягон шубҳа, ай точкаи бигем нигоҳи шумо, ай нуқтаи назари шумо кадомаш беҳтарина? интихоб дар дасти шумо ҳай. иҷа на ма, на ягон каси дига, ягон каси шуморо маҷбур карда наметонем шумо дар кадом ширкат бояд ки кор кунед. шумо ягонтатон кӯдак нестед. ҳар як кас ба ақли худаш ширкати худша ки дар ҳамуҷа барои вай осона кор кардан, пул кор кардан, ҳамуро интихоб мекунад. ин маънои вай надорад ки ай ширкат ба ӯ ширкат парди, ай ширкат ба ӯ ширкат парди. оқибат нол меша. ми дарахта дар чанд ҷо буштон беҳосил мемонад. барои ҳамиқа консултантҳои азиз, ами правилаи компанияро бидонен ҳамаи шумо. негатив. имрӯз мехоҳам як суҳбати озоде бо консултантҳои командаам дошта бошам. албатта на танҳо командаи ма, ҳама он шахсоне ки дар ширкати Фаберли кор мекунанд, ма ҳамкорони азиз, коллеги наши, ҳамаи шуморо ма ҳурмат мекунам, эҳтиром мекунам ва ширкате ки як ташид, тамоми духтаракое ки дар ҳамун ширкат кор мекунанд, ҳама ё ҳамкор мешаванд. апа ва хоҳарое ки дар ширкати Фаберли тоза пайваст шудагед, новобаста ки дар кадом структурае ки шумо кор мекунед, наставникҳои шумо кияй. имрӯз худованд барои ма возможности додад ки барои шумо эфир кунам ва нозукиҳои компанияро бифаҳмонам. ва аз опити кории ма ки як бори дигар барои консултантое ки маро намешиносанд хидматшинос мекунам. Саида Раҷабова ҳастам, 31 сола, соҳиби 3 фарзанд. зиндагии худро дар ширкати Фаберли аз 0 то ба миллион иваз кардагим. ма ягон чӣ надоштам, бепул ба ширкати Фаберли омадагим. дар муҳлати 3 соли корим 65 миллион пул кор кардагим. дар 1.5 сол 40 миллион пул кор кардагим. анами 65 миллион да 2 хонаву я мошин гирифтагим, боқӣ мондаша ҳамаша хайру садақот кардагим. иншоаллоҳ ма ҳоли як группа телеграм мекушам ва чӣ гуна хайру садақоте ки ман мекунам ҳамуҷа мепартом барои консултантое ки бешубҳа бинанд ҳамин кор то кадом дараҷа ҳақиқат дорад. мехоҳам ҳамин чиза барои консултантое ки шубҳа доранд нишон додан. на ҳама хайру садақоти ма дар ютуб каналу мондагиай, яке аз онҳо мондагиай. албатта мо чӣ хайру садақоти мекунем барои рӯзи қиёматмон мекунем. ҳеҷ ка аи дунё на пул, на мол, на давлат, на хона, на тилло ягон чӣ намебарад. ира ҳамаи мо шумо медонем. мо дар ин дунё талош мекунем, кор мекунем ки рӯзи қиёматмона обод кунем. ва вақте ки шумо ба бизнес медароед, ия фаромӯш накунед ки негатив обязательно мешавад. хеши таборои шумо сразу қатъи шумо кор намекунад то шумо результат нишон натиҳед. анамия фаромӯш накунед. то шумо результат нишон натиҳед, хеши таборотон кор намекунад. барои ки фикр мекунанд ки шумо айшоти ва ё пул кор мекунед, шумо айшоти ва ё хона мехаред, шумо айшоти ва ё мошин мехаред. ҳамин фикра мекунанд. лекин барои ин хафа шудан дар кор нест. хеш табороя ба ҳоли худшон мегузорем.
рӯзеш мешава ки шумо муваффақ мешавед ва хешта барои шумо мебиёянд ки чӣ ба моро ай аввалаш ба кор даъват накардиву роҳи бизнеса нишон надодӣ. Ҳама чӣ вақту соати худша дорад. Так, одами хуб. дар бораи ҳамин одами хубу бад мехоҳам суҳбат кардан. дирӯз ман як видеороликча тамошо кардам, лекин пеш аями видеороликча ман ҳамин фикра дар сарам буд. Вақте ки дидам гуфтам дар ҳақиқат ҳамин чиз ҳақиқат дошта. ман фикр мекардам ҳамин одами хуб, одаме ки дили нияташ софа, ҳамара ранги радной ба худаш қабул мекуна, фикр мекуна ки ҳама ранги худаш инсони хубай. одами бад ки даруни дилаш сиёҳай, фикр мекуна ки ҳама ранги ҳамо одам сиёҳанд, дили ниятошон сиёҳай, ниятҳои бад доранд. ҳамин чиз дар зиндагии ман як опити ман шуд ки бениҳоят барои шахсе ки тамоми хубиҳои рӯи ҷаҳона кардам, фикр намекардам ки ай паси ман ханҷар мезана. ия фаромӯш накунем ки хубии худтон ба зарари худтон мешудад. дар зиндагӣ камтарак строги шудан дар кор будай, камтарак ҷиддӣ шудан дар кор будай. вақте ки фақат маҳ мегӣ, як бор не гуфтӣ, тамом, тебе конец, рӯзи қиёмат мерасад. инами қадar гуноҳи тура анами қадар тухмат дар ҳаққит мекунанд. ин чиза ман метавонам доказат кунам, видео кунам, видеообращения кунам, лекин худованд гуфтагия ки вақте ки ту гуноҳи як каса мепӯшонӣ, ман гуноҳи тура рӯзи қиёмат мепӯшонам. ман барои рӯзи қиёматам сабр кардам ва ҳамо инсонҳо бо омада ай ман бахшиш пурсиданд. фаҳмидед? барои ҳамиқа ҳама чӣ вақту соат дорад. дар кор шава бахшиши пурсидагишона видео кардагим вақту соаташ мебиёяд, дар рӯи экран мемонам, дар кор шава, лекин барои рӯзи қиёмата мондагиам. ин дунё чӣ хеле боша набоша мегзара, бовар кунед, чӣ гунае боша набоша мегзара. лекин фақат ман фикр мекардам, мегуфтанд одамо ки худованд ай тухмати ногаҳонӣ нигаҳ дорад. ман фикр мекардам чӣ ба ёи халӣ фикр мекунанд. дар ҳақиқат ай он касе битарсе ки ай худо наметарсаву дар ҳаққи шумо тухмат мекунад. ва ҳамин чиз барои ман дарси ибрати калон шуд ки ман дӯсту душманома фарқ кардам. ва чашми ман кушода шуд ки на ҳама ранги ман будай, на ҳама ранги ман дили соф доштай, на ҳама ранги ман маҳ мегуфтай, талхашон мекафидиянд. барои ҳамиқа касе дар ҳаққи ман чӣ коре кард, ман танҳо такя ба кӣ мекунам? Ба Аллоҳ. ай рӯзи аввалам такя ба Аллоҳ кардам, барое ки рӯзҳои сахте ки ман доштам ҳамаш дар рӯи экран буд. буданд шахсоне ки зора мекарданд ки карта тамон мо пул гузаронем. ман ягон кас ягон копея гирифтагӣ нестам. то ба имрӯз бе ёрдами ягон кас ман ба ҳамин рӯзҳо расидагиам. бе ёрдами ягон кас, бе пули падару модар, бе пули бародару апаву хоҳар, бе пули шавҳар, бе пули хешу табор, ман ба меҳнати худам то қа медонам 3 фарзандам ки ман чӣ гуна ба ин рӯзҳо расидагиам. ва хуб шуд ки ана ҳамин воқеаҳо шуда, ман фаҳмидам ки кӣ барои ман дӯст буда, кӣ барои ман душман. барои ман осон набуд, лекин чашми ман ҳуй шуд. он чизе ки ҳар чизе ки бар сари фарзанди одам ояд бигзарад, инам як бузургии худованд буд ки чашмони ман ҳуй шуд ва дунёро ман ба дигар чашм нигоҳ кардам. барои ҳамиқа касоне ки шуморо айраҳ мезананд, касоне ки мегӯянд ой дар ин ширкат кор накун, ин ширкат гуноҳша гап мезананд, гӯш накунед. худованд ҳар як каса худаш ақл додагия, ба ақлои худтона кор фармонед. ҳоли рӯзаш мешава, ман ҳамин гап дам видео мекунам, иншоаллоҳ рӯзаш меояд вақту соаташ ки ман барои чи ҳамин гапа барои шумо мегӯям ки ба ақлои худтон кор кунед, ба ақли як каси дига кор накунед. ҳамо одаме ки барои шуморо гапу хабари дурӯғ меорад, шуморо ба як кас ҷанг меандозад, ана ҳамо хели одаморо ай баротон дур кунед ки пагаҳ бо гапи хабари тура ба ӯ одама 100 намуди дигар мекуна мебарад. ин яке аз опытҳои зиндагӣ ва кории блогерии ман
барои шахсоне ки тоза блогерира сар кардагием. Так, хатогиҳо. хатогӣ ҳама мекунад дар зиндагӣ. Ягон кас фариштаи бегуноҳ нест. хатогиро дар зиндагӣ ҳама мекунад. Масалан, бизнес медуроӣ, як каса ба кор даъват мекунӣ, тура отказ мекунад, ё ки ту маҳсулота мегирӣ, неправилно истифода мебарӣ, баъд компанияро гунаҳгор мекунӣ, баъд вақту соаташ меояд ки мефаҳмӣ ки ту ҳамин кора нодуруст кардагӣ будӣ, баъд мегӣ ки ҳо дар ҳақиқат ихе набудай. ай чиз ҳеҷ хафа нашавем. айрӯи хатогиҳо мо барои худмон об ҷамъ мекунем, яъне ки тасаввуроти мо боз ҳам пурратар мешавад. айрӯи хатогиҳо зиндагии хуба барои худмон интихоб мекунем. айрӯи хатогиҳои зиндагӣ роҳи рости зиндагию бизнеси худмонро мо меёбем. Так, агар ки шуморо як кас туҳмат мекунад, як кас миннат мекунад, як кас як гап мега, анаму момент шумо фикр кунед ки шумо муваффақ шудагиед. вақте ки шуморо ҳеҷ ка ҳечи намега, вақте ки шуморо ҳама таъриф мекунад, значит шумо пешравӣ кардагӣ нестед. вақте ки меган ой Сайда дар бадмон зади, бо ҳами эфири фаберликаш қатӣ буромад, бо ҳами проблемаҳо қатӣ буромад, ана ҳамон момент шумо фикр кунед ки Сайда пешрафтагия. ози дами момент ма комментариҳома маҳкам кардагим, лекин ҳамаш да ман мебиён, ман мехонам. Сабабаш да чияй тамошобино? ҳар як чиз сабаби худша дорад. сабабаш да оне ки агар 10% против ма гап занад, 90% подписчикои ма ҳақиқати гапа гап мезананд. ва инами як одам метуна ки инами дунёро чапа, ями як одаме ки хабаркашу туҳмат занай метуна ки дунёро чапагардон кунад. ва анаму 10 кас, инами 90 кас ки ҳамдигарша дар комментария дуошапак бовар кунен, рӯзи дуроз ба фикрам кӯдакашон гӯшуда мемонад, корои хонашон мемонад, дар комментария анамихи ғалоғула мешавад. барои ман ин чиз дар кор нест. ман эфир мекунам, видео мекунам ки барои ягон кас ягон фоида биёрам, не ин ки дар комментария ҷангу ҷанҷолу ғайбату дуои ҳамдигарро ҷамъ карда бушинанд. Так, дар компанияи Фаберлик то шумо навичокои азизу меҳрубон, то шумо фоидаҳои компанияро азёд накунед, шумо пешравӣ карда наметонед. фоидаҳои компания, тамоми намуди фоидаҳои компания, чӣ гуна правила дорад компания, ҳамин чиза бояд азёд бидонед. вақте ки шумо як каса ба кор даъват мекунед, оиди фоидаҳои компания чӣ хел шеъри адабиёта азёд мекардем, дар вақташ анамихел шумо бояд ки азёд бидонед ки ҳамон одам шубҳа накунад ки шумо навичокед. вақте ки шумо як каса ба кор даъват мекунед, корро мефаҳмонед, шумо худтона директор ҳис кунед, консултант не. ҳамин шахсе ки правилаи компанияро бидона, вай профессионально гап мезана. тамоман фикр накунед ки шумо нав омадагед, меҳнат кардӣ, роҳи бизнеса ёд гирифтӣ. ҳамин хел роҳи корро бифаҳмон ки ҳамон одами кор намекардагӣ дар кор бидрояд. дар командаи ман ҳаст, ами мисол меёрам Апай Гулрура. вақте ки ман навқати Апай Гулру корро сар кардагӣ будам, маро Очаҷон мегуфт. ман мегуфтам ки чӣ ба ин занак маро Очаҷон мега? вай дар асл ҳамин хел забони ширин доштай. ҳамаро ами Очаҷон, Очаҷон, Очаҷон мегуфтай. ба мебинам ки ба фикр мекардам ки хай ман наставникшу маро Очаҷон мега. Не, мебинам ки ҳамаро Очаҷон мега, ҳамаро меҳрубонӣ мекунад. ҳамин бовар кунед, як агар навичокаш медодум, а як навичок якта директор мебировард. ҳамин хел лавзи ширин, ҳамин хел муомилаи хубаш қатӣ як структураи калон месохт. забони ширин мигем роли муҳима бозӣ мекунад. ҳамин чӣ қадар метонед командатон қатӣ апау хоҳар ин хеле не ки ту проблемаи зиндагита давай нақл кунӣ, бавай ин корро асло накунед. проблемаи зиндагитона дар командатон, духтараке ки дар командаи шумо маҳқулаи омада даличкаи вай занг бизанед,
проблемаи зиндагитона асло да командатон нақл накунед. Вақте ки шумо ай проблема фикр мекунед, о ма қарздорум, ай фалон кас қарздорум, проблемаро фикр мекунӣ, асло ай қарз намебироӣ. Вақте ки муваффақията, пешравия, бонусҳои Фаберлика ҳис мекунӣ ки ту дар саҳнаҳо гирифтеси, обязательно муваффақ мешӣ. Команда ҷои худша дорад. Проблемаро ҳатто да модар, падар, апа ва хоҳари раднои худтон гап назанед. бовар кунед ин чиз барои ма дарси ибрати калон шид. Пага ҳамо одамо против худтон 100 тӯҳмати дигар дар ҳаққтон мекунанд. тамоман сири зиндагитона хоҳ дӯсти наздиктарини 12-солаву 1 миллионатон бошад нагӯед. Так, ма тамошобино оли обученияҳои ма бисёрай, иншоалло бо давом метем. Имрӯз ма якм бор бигем ки дар хонаҳои навам заказ кардам. Заказ ма iPunk видечи Faberlic овардам ва мехоҳам барои шумо имрӯз распаковка кунам. Хонаи ма ки дар домои навай, ремонти навай, ҳозира мебелҳое ки ҳастанд, ҳозира мебелҳое ки ремонтҳои нав доранд. ба ина михали салфетка чиркучангошон меравад. Лата пата дар кор нестай. Ина ми салфеткая якташа мегирӣ, як барбари мебелит полни доға меравона. Специально барои мебелҳои замонавия инами салфетка. Беҳад салфеткаи хушрӯвай. Ма дар у хонаҳомам дорум. И отзывшам беҳад зурай. Влажная салфетка, чистящая, универсальная. Косметика для уютного дома. Инам хали салфеткаи майда нест, калони хушрӯвай, артикулуш 305-50. Беҳад салфеткаи хушрӯвай, бовар кунед. 30 дона дора и антибактериальная. Бактерияҳоям як-якбора мекушад. Аи салфетка дырка. Так. Барои треза сета буде салфетка. Салфетка сета. барои тирезашӯӣ инами полотенца чиқа барои тирезашӯӣ зури бадай, беҳад зури бадай. Ширинмо дар ми эфир ҳастӣ? Куя бор бинавис. Конечно, Аллоҳ гуфтагиай ай банда ҳаракат, ай ма баракат. салом алейкум, салом, ассалом хоҳарҷон, алейкум салом апаҷон. Апаи Саида аҳамият натиҳен душманода, аҳамият надодам ки ҷон, ба Аллоҳ супоридамшон. ма ҳастам настян. алейкум салом, раҳмати калон. мо дами момент дар Тоҷикистон қарор дорум. Фотима соза я ду бор температура кад босоз шид. алейкум салом, раҳмати калон. Рост апаҷон тряпкада полностью гап неста. Беҳадами полотенцаи зурай асобина барои тирезаҳо, барои тирезашӯӣ. Салфетка для стекла навистагиай специально барои тиреза. 910-474. Дар компанияи Faberlic тамоман чизи қимат нест. Ай ҳама чизи қиматаш ҳами духи пуртужуай ки нархи каталогаш 4000, скидка кати вообще копеек меояд. Дига ҳама чизаш дастрасай. И каструлош, и кроссовкиёмон вообще копейкай. 1000 рубл, 1500 рубл, 2000 рубл. Качествашда гап нест.
мо тамошобино ай дастҳои одамо намехарем. Ҳар як шахсе ки дар Фаберлик регистратсия мешавад, прямой дар компанияра худаш регистратсия мешавад, прямой ай ҳамун компанияра худаш заказ мекунад. шумо масалан ман ягон каса регистратсия кардам, ин маънои вай надорад ки вай бояд борура ай ман заказ кунад. Не, кадоме ки регистратсия мешавад, прямой дар компанияра худаш регистратсия мешавад. Он чизе ки заказ мекунад, прямой ай компанияра худаш заказ мекунад. Так, артикулуш 910-474. Обязательно гирем, пушаймон намешем. Зубная щетка заказ кардам барои худам, барои кӯдаком. Так, гель для душа, крем, порошок. Корчаи Фаберлика бидем, ҳам қайзурай ки. Инаи чекам. Чеки ниметра. Зубная щеткаҳои Фаберлик 1001 намуд цветаш ҳастай. Щетка так с угольными наклеенными эффектами очищает зубы, обладает отбеливающим эффектом. беҳад бад хушрӯвай, ҳам мулоимакай, ҳам беҳад хушрӯ мешава. Таб тоза мешава, дар поёнакаш эмблемаи Фаберлик задагиай. Мулоимакай, беҳад мулоимакай. Ман ҳичи наёвардам ай хона. Кашолакаш када меистам, гуфтам ба иҷа заказ мекунам, гирифтан мегирам. Инаҳа. Чӣ хеле мулоимаки хушрӯвай. Беҳади бад хушрӯ мешава. Артикулуш 117-48. Вообще копеек меиста. Поёнакашта Фаберлик наистагия. Так. Зубной пастай лечебный. Так. И барои гӯштҳои дандона хуншаман мекуна, ҳам тоза мекуна, ҳам роҳи нафаси шуморо тоза мекуна. Лечебный аюхе. Так, артикулша гап мезанам. шонздаҳ 33 артикулаш. Инам халияи видаш. кадомида дар кор бошад, дар Фаберлик кор намекунад. Шумо метавонед ки ҳамин эфири ма чизе ки барои шумо дар кор аст, скриншот кунед дар ватсапи ма. Рақамҳои ватсапи ма дар ҳамаи видеоҳом почти ҳаст ва бо дар якум комментарий ҳамин видео закрепит мекунам. Ай ҳамаи шумо подписчикҳои меҳрубон, эҳтиромона хоҳиш мекунам ки фақат занг назанед. Зангам назанед, илтимос успед намекунам. Фақат бинависед, ҷавоб ки надодам, смс-и шумо ки поён рафт, я аломати савол роӣ кунед, дастаточно ки смс-и шумо бо айбари боло биёяд. И типа корейский крем, типа тональный меравад. И SPF дора, ай офтоб рура нигоҳ медора, ҳам рӯи мора мелки маршинаҳое ки нав пайдо мешаванд нест мекунад, и рура эффекти тональный мебахша. Беҳад зурай. Дар ин бора ман неоднократно видео кардагиам. Беҳад зурай. Ай ҳамин ман дар момент истифода мебарам. Дар пеши оинамам ай ҳамин мондагиай. Артикулуш 1398. ҳоли ман чӣ истифода мебарам? Пеши оинама ҳамаша видео мекунам, шумо дар нишон метавонед. Ай креми отбеливатель. Креми отбеливатель масалан доғи модарзодие ки я наму доғи анорӣ ҳастай ку модарзодӣ вая намеравона. Доғҳое ки баъди ҳомиладорӣ дар рӯи шумо пайдо мешаванд, ё ки доғҳое ки шумо дар духтаритон наракои рӯтона кафондагиен доғош мондагиай, ана ҳаваёра полностью виснушкоҳое ки дар баҳор меброянд, полностью ана ҳамин крем меравонашад. И таҳти рӯи шуморо тоза мекунад. Инами крем. Ман и артикули ира гуфтам 1398. Отбеливатель артикулша мегум, обязательно заказ кунед 1163. Ҳозир хучам нишон метем ки видаш чӣ халияй.
баротон скриншот кунен, заказ кунен. Дальше жидкая мила барои кӯдакон заказ кардам. 3381 артикулш беҳадбӯи хушрӯ дорад. Барои духтар ма детская гель для душа. Ай 3 сола боло, чашма намесӯзона, артикул 2689. Бӯи малина мекунад. Так. Гель для душа пуртужу, артикулш 8125, мада беҳад маҳқулай, буш айтанай одам намерава. Ҳамаи гелои Фаберлик зуранд. Ҳамаша тавсия метиҳам. Гели мурмур, артикулш 88619, ирам бениҳоят зурай, аи духишам дезодорантшам ҳаст. Ай пуртужурам духишам дезодорантшам ҳаст. Порошок, универсальный корейский порошок, пятноводитель. И рангҳои либосҳои шуморо намеравонам. Болои тозагӣ мебахшад. Тамоми доғҳои либосҳои шуморо меравонад. Шумо и стиральная машинаи шуморо ай обҳои хлорқатӣ, обҳои хашк нигаҳ медорад, тоза мекунашад. ова хушрӯ мекунад дарни стиральни машина, либосҳои шуморо топ-тоза мекунад. Метонед ба ин доғҳои стаканҳо, доғҳои посудаҳо, доғҳои посудаҳотонам шӯен. доғе ки дар палас задага дами момент ози вақти паласшӯя метонед паласотонам шӯен ба ҳамин. Инаи бо дигар цветаш бӯҳошон фарқ мекунад. Бӯҳошда гап надорам, грандиозни. ма дар куҷоюм? Ма дар Тоҷикистон, дар Душанбе, дар квартираи худам ки соли гузашта ай бонуси партнёрим харидагӣ будам. Соли гузашта ма дар 5 миллион компания пул додагӣ буд. Ма амин хонара соли гузашта ай Душанбе, ай дар Садбарг зиндагӣ мекунам. Дар центри Душанбе, дар Садбарг зиндагӣ мекунам. Амин ду хонага харидам 4 миллионда. Видео обзорш ҳастай дар канали ютуб, метонен тамошо кунен. як барои ҳамин омаданмон. Ҳеҷ кас зиндагӣ намекунам. Ами доми навда хонае ки ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нестай харидагиям. Кай ки Тоҷикистон биём, ами аэропорт хонаи ма 10 минута раҳай ба такси. 10 минута, 8 минута мебиёӣ. 10 сомонда хулоса, 10 сомонда ай аэропорт то хонаи ма ҳай. Наздика кай. Барои худам тамоми шароитҳоро дар ширкати Фаберлик муҳайё кардагиям. Пештар меомадам сад накуни одами кӯдакдор чӣ хелай. Хонаи оча оча ҳай. Хонаи апа апа ҳай. Хонаи ака ака ҳай. То кая дар даҳани дари хонаи як каси дига меистӣ. Дар ҳамин синни ёшим тамоми шароитҳоро муҳайё кардагим. Барои ҳамин қа мегум ки як нафасе ки мо мекашаем, ми як нафаса ақиб гардонда намешавад. ҳар як лаҳзаҳои зиндагӣ ғаниматай. Як рӯз пешай. Фикр накунед. Оли ма Тоҷикистон барам ба кора сар мекунам. Россия биём ба кора сар мекунам. Узбекистон барам ба кора сар мекунам. Фарқ надорад шумо дар куҷо қарор дорен. Кор тариқи телефонай. Ай хона набаромада тариқи телефон бе фурӯхтан. Иҷои хали нестай ки ту меброи дар ба дар мефурӯшӣ. Баъзе шахсое ки дипломҳои бигем ки якчанд диплом доранд, хондагиам назаршон намегирад кори Фаберлика. Фикр мекунанд ки о ма ин қадар хондам, диплом гирифтам, зачем барои ман Фаберлик? коре ки шумо дар Фаберлик мекунед, баъд мефаҳманд ки ҳо дар Фаберлик ай хона набаромада пул кор мекардай, пулои калон кор мекардай. Ҳар як дипломдорае дар командаи ман кор мекунанд ки ҳамаш муваффақ шудагианд. бовар кунед, он пуле ки дар Фаберлик мегиранд дар ягон ҷо хали пул гирифта наметунанд. Айне хали салфетка бениҳоят зурай, многофункциональни салфетка для уборки. Мешава барои тоза кардани рӯи даст, плита, шкаф фарқ надорад. Истифода мебарем тряпочния и мепартоенша. Қоқ карда намемоненша. Як бор уборка мекунен, мепартоен. И 50 дона дорад. 50 дона. Басай. Мимада я моҳда басай. Бо жидкая мила, вкуси малина,
артиклуш 29 ами хе удобнян и ғавсан и беҳад пенкашон ғавсай. Телефонот занг зада истай. Стора телефонот занг зада истай. Детская шампунь балзам для волос 2 в 1. ҳам мӯи сара мешава тоза мекуна, ҳам мӯи сари кӯдака гладкӣ мекуна. Ай 3 сола боло. Да Фаберлик ҳастай ай 0. Да Фаберлик ҳастай ай 0. Шампунь балзам барои Фотима. Артиклуш 2690. Фотима хобуд хес гирия дора. беҳад буш зура. беҳад бӯи хушрӯ дора. Фотима ҷон. Инаи жидкая мила для рук. Дамо 35 градус гарма. Яма қа гарми ҳастай ки кондитсионера гирён кадаги будам. Гирёнай кондитсионер ито гарм шидам. духтари ма гирия дора. Фотима биё. Фотима. Жидкая мила для рук джунгли навистага. Артиклуш 1443. Беҳад ина миш ай ҳама бӯи дӯст медоштагӣ ма амия. духтар ма брам биёрам. инаи собунаки види инам хали мурғовича ҳай. Артиклуш 2971. беҳад Фотима даи маҳқулай. духтар ма биёрам гирия дора. холаш хапш дровар. Чо кадай Фотима? Чо кадай Фотима? Хай купаться мекунӣ обозӣ? Хай купаться чап-чап? Хай. Мемонда духтари хушрӯбоз, духтар ма пак медара. Хес. Хес. Хай асалиёча. Бурун духтари ма хоб. Бадарат қарбон куда чап-чап. Стиральная машина авал кыш. бахшиши зиёд. Фотима хоб буд, намедонам ходи чӣ дид. Обозира дӯст медора, обози дровардемаш. И борумо нав омад. Пенкара давана нағз мебина. И средство для чистки духовок и плит. Артиклуш 319. И хит продажа ҳай да Фаберлик тамошобино. Озима маъноша мефаҳмонам. маҳсулоте ки да Фаберлик бениҳоят покупателош харидорош бисёранд, хит продажа мешавад. Да хит продажа медрои ҳамин ҳастай, барое ки беҳад бисёр ай ҳамин харидорӣ мекунанд. чирке ки чандин сола да деги каструлҳои шумо ҷамъ шудагиай, фақат правила дора, ия чӣ хел шуштан. Дегай, сковородкаҳай, чизе ки ҳаст, камтарак ҷӯш мекунем да плита, да дрини увальник мемонем. ия бепричатки намешуви, и бигем беҳад вайш зурай ба қувватай. Аи мерезен 5 минут ждат мекунен, полностью тап тоза мекунад. иш боша жидкая мила барои посудашӯӣ. Беҳад удобния, корейский. Аи пятноводитель, порошок ҳамаш ҳастай. Барои посуда шустан беҳад удобния. Артиклуш 319. шампуно ҳам қами шампуни восьмой элемент. Ма
ягон рости гап гирифтагӣ будам, ягон бор сар шуштагӣ набудам. Вақте ки омадем дар ҳамин ҳамомам якта шампун ай ҳамӣ буд. баъд сари хидма кӯдакоро шуштем, ҳамӣ хез зур будай, ҳам бушда сари одам мешиштай, ҳам беҳад мӯи сара хушрӯ мекардай. артикулуш 13-12 ай и Рексона, духи, дезодорант, ҳамаш пенка барои риша гирифтан, и мужское. Шампун гел 2 в 1. Масалан шавҳарҳои шумо саршона бушуванд, собуну гел дар кор нест. Яке абора ба ҳами метавонанд тамоми ҷошона бушуванд. Универсальняй да. Инаи шампун ин нав бромадаги аи серия бисёр буд. Ами видаш нав бромадаги артикул 17-70 беҳад шампуни зурай барои дароз кардани мӯи сар. Барои дароз кардани мӯи сар, ин мӯи сара шалкавистӣ мекунад. Тамоми таҳти сара топ тоза мекунад, мӯи сара мулоимак мекунад и блеск мебахшад. Беҳад буш хушрӯи бадай. аҷоибот буш. Харидорое ки харидорӣ кардан мехоҳед, скриншот кунед. Инаи балзамшам ҳастай. Мешавад ки бай кати сараки шушти ба ай балзамаш мекунӣ, 10 минут меси сара овгардон мекунӣ. Артикулуш 17-71 ай балзамаш. Так, освежитель. Освежителам иам новинка ҳайда компанияи Faberlic. Артикул 3805. Бинен маҳсулотои мо ҳамаш дар кория. Ҳамаи ҳамё кати шумо метунен клиентои хутона ёбен, дар кор не дар ба дар гаштан, ё ки ҳамаи ҳамин чизои дар кории хутона, ҳамин чизои дар коритона барои хутон мегирен. Ранги хутон ягон одаме меёвен ки бо ҳамин чизои дар корира барои худаш харидорӣ мекуна, команда калон шуда рафтан мегира. Тамом, барои шумо дига ҳечи дар кор нест. Так, акваспрей освежитель воздуха. Беҳад чизи зурай, буштам гап нест. Барои кӯдако зашита кардагиян ин ҷашта кнопка дора, меҷиқи баъд мешапӣ. Оҳ, беҳад бӯи ванил, бӯи бамаза. Бӯи торт кард. Бӯи торт кард. Ба худо торт гуфтам, тортам фурид. Бӯи торт кард. Вале ман омадагим авқот накардам. Дина бегаҳ рафтем, Макдоналдс рафтем, рӯз дигариш ресторан рафтем. Оли ягон бор авқот накардем дар хона. Дина продукта харидам, тамоми чиз харидам дар хона. Гуфтам ирӯз авқот мекунам, бо тахтача надоштум. Бо ирӯзам баҳона кофтум, хая гала чизо харидагӣ будем, хӯрдем. Ози баъзи эфир бо кӯдакора мегирем, ягон ресторан мерем. Балзам питательный для всех типов волос. Серия салон. Ира ман видеошам кардаги партуфтагиам. Ма пешай омаданам дар хато накунам 8800 да салон красоти сарма шуштум. Ва ё я намуд бовар мекунен, я бор ҳами одаме ки я бор барои хутон жилет накунен, ҳами салон равен мӯи сартона шуштанӣ. Ҳами хе хушрӯ мешаванд. Баъди вай меги ки биём дига сар нашум. Эффекти ки ма дар салон гирифтагием, ин ҳами серия ма гирифтагием. Аи маскашам ҳастай, маскашам обязательно гирен. Иҷа шампунуш ҳай. Так, шампун питательный для всех типов волос. Шампун уплотняющий для тонких волос. Барои мӯи сари тинук, барои мӯи сари ғавс, барои ҳам мӯи сари тинук, ҳам мӯи сари ғавс. Аи балзамшам ҳаст, маскашам ҳаст. Балзамша баъди шампун мекунӣ, 5-7 минут меисти, баъди вай хушу овгардон карда маскаша мекунӣ, 5-10 минут меисти, саршӯи дуромаден, саросима нашавен. Як бор ай таҳти дил сар шувен, настроениёи навудагӣ пайдо мешавад. Каталоги Faberlic. И каталоги кӯҳнагия, и каталоги ки ай рӯзи душанбе сар мешавад. И каталоги кӯҳнагия. Инами чизе ки ҳаста, инами капсула нав бромадагия да Faberlic. Бовар мекунед тамошобино, ами капсула прозрачния, оли ма заказ мекунем, нишон метитим, ҳам видео мекунам. Тамоми доғи ҳами мевагира ку полностью меравона. Аҷоибот либоса тоза мешавад. Так, дальши мехали собун. ҳар ями пачкода деталияй ма я бор дига нишон метим. У каратам айхонаи апам закази апама видео кардаги будам. Да я пачкачаш дutta дора.
иш бу дигаре, иш буш дигаре. Якташ бӯи инаи мева чия намедонам ша савзакай. И мекуна якташ бӯи ананас мекуна. Инаи рангине чӣ хушрувакай барои кӯдако. Ҳам қабуш хушрувай вича бине. Артикулои ма иёра бугумам. 8211 бальзам питательный для всех типов волос. Шампунь питательный для всех типов волос. Артикул 8210. Шампунь уплотняющий для тонких волос. Шампуни ки мои сари тыныка ба қувват мекуна. Артикул 1283. И средство барои чистка, барои ванна, для очищения ванной комнаты. Средство для очищения ванной комнаты. доғҳои ваннара меравона, барои ваннаи шумо як намуд блеск мебахшад. Типа меги ки ваннара нав харидагӣ кунам хали мекунад. 221 артикулаш. Бо инаи шампунь иам ай ҳаму беҳадмада бош маҳқулай. Ай ҳами серия ҳай шампунь глубокое восстановление. Шампуне ки бигем ки решаи мӯи сара мустаҳкам мекуна. Артикулаш 1883. маҳсулотҳои Faberlic химикат надоранд. ҳамаш ай гиёҳҳои кӯҳӣ тайёр шудагиянд. И дар таркибаш навистагияй. Инаи парфюм для билья. Ай ҳама чизи дӯст медоштагии ма бовар мекунен. ҳам қазуре ҳастае ки чун даами вайм розыгрыш бимонам дар инстаграму ютубум ай ҳами падаркароӣ кунам. Шахсоне ки намедонанд охи як аҷоибай буш барои махировани либосо, барои пастелни бильё, палатенсаҳои кухне ки бу мегиранд, барои дастархонҳое ки бӯи безе баъди партофтан мегиранд. 20 сиркада метонен истифода барен. Дар даруни барабан шумо меандозен. Инай халияи видош. Гранула. Гранула парфюм для одежда ҳай. буш як сол меистада ами либоси шумо. Дар танаш навистагие ки буш як сол меиста. Так. Инаи байшам будай бальзам восстанавливающий для повреждения волос. Бальзам барои барқарор кардани мӯйҳои саре ки аз ҳар гуна краскаҳо, аз нури офтоб шикаст хӯрдагиянд. Инами бальзам восстановитш мекуна. Артикул 8261. Так, дальше пятноводитель. Инами пятноводитель беҳад ходовой хит продажа айда Faberlic. И нархшам дастрасай беҳад барои шахсоне ки бо регистрация мешаванд копейк мебиёяд. Так, и хали нестай ки сайда партнёри Faberlic барои ҳамаи чи арзон меяд. Шумо нав регистрация шудагиен барои шумо қимат не апаухоаро. Шахсоне ки регистрация мешаванд дар ширкати Faberlic барои шумо автоматически 20% скидка мешавад. Вақте ки шумо личный объёмтон 50 балл мекунен, мисол меорем, дар 5-6 ҳазор харид мекунен, следующий каталог тамоми маҳсулотҳо чӣ хеле ки дама скидка меояд, дар шуморо ҳам хел скидка меояд. Танҳо 26% скидка, аи зиёд нест. Хоҳ генеральни партнёри Faberlic бошӣ, 26% скидка меояд. Барои амиқа касонет ки че маълуме ки просто харид кардан мехоҳен, хубтараш хитон регистрация шавен. Так, артикул шабугум и инами пятноводитель ай Германия ҳай. Ай Германия қати гуфтам ку химикатошон ҳамкорӣ доранд. Истеҳсоли Германия ҳай. Артикулаш 327. Ина байрақи Германия. Инаиш гранула. Се намудай буш. Айди намудаш заказ када будастам. Се намудай буш. Чута духтари мани то гирия дорад. Так. 20 стирка.
ин бушбоя аҷоиботи хушрӯи бадай 308 неки мада ай ҳамада инами буш маҳфулай и бӯй медонед чӣ мекунад? Бӯи свежи, бӯи бодринг дамонанда. А иш бӯи лаванда, бӯи гул. Мустафо чото духтари ма безеб гирия дора. Зубная паста барои Муҳаммаду Мустафо, артикулуш 2675. Бӯи безеб намекуна, беҳад хушрӯай барои кӯдак. Иш артикулуш так 2214. Чокади Фотима? Гель для душа артикулуш 8114. А иш шампуншам духишам ҳаст, дезодорантшам ҳаст да Фаберлик. Чока? Мустафо, не ори, пожалуйста. Мустафо. Хов дидай чико кадай намедонам, гирия дора хаб намекуна. Кстати, хабка, телефонуш додам хабка. Так, пенка барои рура шуштан. Акма барои и соатош гап занам, бовар кунен камай. Ай рӯзе ки ман истифода мебарам, ҳам таҳти рум тоза шудагиай, рӯи ман жир ниай, ҳам рума хушрӯ кардагиай, блеск бахшидагиай. Бинен ки рӯи ман хид ба хид блеск метия. Саҳар бегаҳ истифодаш мебарам. Артикул 0850, инам хали овай ку мебиненша. Бибиненда овай. Овай. Анакоиз ман рӯи анами чекм да. Нарасыш, Мустафо. ҳами я бор меҷиқӣ, буша намегин хушрӯгиша. Я бор меҷиқӣ, я гала хаф мешава. Инами овай, я бор меҷиқӣ, дастаточна я бор рута мешуй. Инами қатқати 4 бор метони рута бушуй. Беҳад бӯи зур мекуна, бовар кунем. Аҷоибот бушай. И гап надорум. Беҳтарин маҳсулот ма дар ширкати Фаберлик бовар кунен. Ҳамаш беҳтарина, не ки беҳтаринҳо барои худам ҳамира мешуморам. Барои рум, барои шуштани рум. Беҳади бад зура. Муҳаммад, Муҳаммад. Хаб када метони ту? Артикул 0850. Бугӯш ки хаб када метони? Охи ман эфир кадагиям. Так. Дальше ина хали кастрюль гирифтам ман. Мехостум ягон чӣ пухтан, гуфтам оли бе видеош кунам, ба мефазам. Ина хали каструлкай, ниживикай, майдаҳакай. Кришкашам ба қувватаки хушрӯакай. 1 литр мебарам. Фаберлик хом. Нигоҳ кунен, беҳад зура. Корчама бигирам ай пешам.
як гала посуда гирифтагим тамошобинои Фаберлик корчатискнак се функция дорад. Яташда тез мекунӣ, яташда тоза мекунӣ. Артикулуш 910-018. Так, ҳози ма чизакҳои гирифтагима яъни мамоно ба шумо дар видео мекунам. Сатр макалта бастам. ба барои ҳами куртоҳои ман мепурсанд, куртата ай куҷо харидӣ, чанд сум харидӣ? Ман ай куртоҳо 10 цветша ай Доғистон заказ кардам. Рости гап намедонам нархша чанд сумай. Намедонам 37 000 шид, 40 000 шид. Ай Доғистон заказ кардам, дер омада, хай зато омад. Паплинай, лекин ҷинҷ намешавад. Беҳад паплини мулоимати хушрӯай. Қати сатраш яҷоя меояд, комплектам. Да ол намедрояд. Размерош универсальния. Масалан, ами куртае ки да танаи май мешавад ки да ягон занаки фарбе ҳам бишавад. Размерош универсальния. баъд хоҳиш мекунам барои ҳамиё нанависен дар ватсапи ма. Куртата як ҷо гирифтӣ, чанд сум гирифтӣ, ҳами ютуб будроен. Барои ки смс бисёре ба шахсоне ки барои кор навистагиян ман намеёбумшона. Куртата чанд сум гирифтӣ, ба сайда хона дар видеои ҳозир чӣ хел зиндагӣ дорӣ, чӣ кор кардести, кӯдакота чӣ хел бурдӣ, чӣ кор кардӣ. Рақамҳои ма танҳо барои кор, барои заказ мондагиам. Кӯдакома дар ами комментария бинависен, ман через ютуб шумо да ҷавоб метиҳам. Барои ман ягон доверенность напурсидан, барое ки ман двойное гражданство дорам. Ҳам гражданин Тоҷикистонам, ҳам гражданин Россия. Дар ин ҳолат шумо метавонед бе падари фарзандотон кӯдакотона биёрен барен. Боз як чизи дигар ки ма ай суд иҷозатнома гирифтагим ки фарзандои ма бе ёрдами падаршон қатима зиндагӣ мекунанд. Уже 3 сол шид. Ма ягон капек ай шавҳарам гирифтагӣ нестам, ай падари фарзандом гирифтагӣ нестам. Фарзандом дар таҳти назорати худман, ҳамаи разходшон дар сари худмай. Кӯдакои ма пособия мегиранд, пособияшона падаршон мегиранд. Ма ягон зиддиятӣ надорам. Ма ҳар бега шукронаи худо мекунам ки барои ман фарзандора ҳадия кардагия ҳамиш барои ма достаточна. Ва барои ма пособиярам наметиҳанд, барое ки пособия барои шахсҳои камбағал метиҳанд. ин қонуни Россия ҳайда барои шахсое ки масалан кор намекунанд, доход надоранд, барои ҳаваё метиҳанд. Масалан бисёранд, ягон одами камбағал нестай дар Россия ки пособия мегиранд. Ҳамашон корҳои беҳтарин мекунанд, лекин корошон официалӣ нестай. Масалан савдогарӣ мекунанд ё ягон ҷуда медроянд, дар ягон магазинои ягон кас кор мекунанд, ойликои 150 000 мегиранд. Лекин коршон официалӣ нестай, барои ваё пособия метиҳанд. Ваё масалан давлат ваёра ҳечи гуфта наметавонад. Ама официальни коргари Россия ҳастам. Ман ҳар я 3 моҳ ма таи 300-400 000 налог меспорам. Ва налоги ма барои шахсоне ки пособия мегиранд, шахсое ки пенсия мегиранд, шахсое ки маълима кор мекунанд, шахсое ки дар больницаҳо, дар государство кор мекунанд, дар ҳамиё тақсим мешавад налогои шахсое ки официальни коргаранд. Ма беҳад айрӯи қонуну қоида ҳама налогома вовремя, бухгалтери хидмат дорам, личный бухгалтер дорам, ҳамаш қоидавӣ мегузарад. Барои ҳамин ма дар давлат пособия наметиҳад. Ман метавонам ки ҳозир бурам кӯдакома пособия биспорам, лекин падаршон да отказ мекунанд, ма да наметиҳам. Хубтараш че ма да нададан, падари худшон гирифтан гиранд. Ма барои ягон зиддиятӣ нишон наметиҳам. Ва хума намебурам бидаронам ки 3 сол шид, ма кӯдакома нигоҳ мекунам, падаршон суроғ намекунад ки ҳамин ҳолат дар зиндагии ваё рух додагӣ нест. Фақат ношукрӣ накунен ай зиндагиё ки беҳтарин зиндагиёра дорен. Мара ба хутон баробар накунен. Зиндагие ки ман сарам гузарондагиам, я лаҳзаҳакша шумо тоқат карда наметавонед. ҳамаш айрӯи сабру тоқату шукрона ба ин рӯзо расидагиам. барои ҳамин ма ба баъзе одамҳо сар ба сарам намешам, хидмат бе обу рӯрам намекунам.
худованд барои ман дар ҳам и дунё иншоалло боварии комил дорум, барои ӯ дунёмам обрӯма додагия ки ман дар и дунё ӯ дунёма обод кардистам. тӯҳматҳои беҳуда дар ҳаққи ман гуфтанд. чанд каси дигар против ман биромад, тӯҳматҳои вора гуфт, лекин бо гашта хучон видеошуна удалит када айма бахшиш пурсидан, видеоҳош ҳаста. ман гуфтам ки иншоалло вақту соаташ биёя ман мемонам, лекин ман гуноҳи ваёра дар ин дунё пинҳон мекунам барои рӯзи қиёматам. ман дар ягон кас кордор нашидам, кордорам нестам, ҳаққи ҳеҷ кара поймолам накардам, ҳаққи ҳеҷ карам нахӯрдам. кош мегум ҳами суханҳои мара аввал мегуфтану хучуна шарманда мекардану кош хучуна нишон медоданд ки шумо медидем ки ҳаққанд ки ноҳақ. барои ҳамқа ман қатъи хеле одамо сар ба сар намешам. худованд ҳаст, ман танҳо такя ба аллоҳ мекунам. тамом. конечно барои ман қин набуд, осон набуд, қин буд, лекин ҳоли ягон рӯз интервью айдиюм зиндагии ман мешавад дар ютуб канали ман. интервюи канали якум зиндагии ман оли тамом нашидай. иншоаллоҳи раҳмон интервюи дуюм ҳаёти зиндагии ман мешавад. баъд шумо мебинед. каструли фаберлик ҳаст, дар комплектуш 4 та, не ки ҳар яктаи отдельно фурӯхта мешавад. инаи инструксияш чӣ гуна истифода бурдан дар кор, чӣ хел истифода бурдан дар кор, ҳамаш ҳастай. дар упаковка нигоҳ кунед, коробкаша ман ҳои кардам, шумо дар нишон надодам. беҳад надёждӣ мебиёяд, ҳам дар пакет, ҳам дар гирдои ами кришкаи шишаш. нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ маҳкам кардагиай, аҷоибот маҳкам кардагиай. мошоаллоҳ, просто супер. ғавсишдам гап надорам, беҳад зури зурай. ман дар хонаҳои новосибирском дорум. ана и каструлаш. иншоалло дар и авқот мепазем бо эфир як ҷоя эфир мекунам, авқот мепазем, мебинем як ҷоя качестваша, качестваи супер оли ҷанобай. барои шир пухтан, компот тайёр кардан, шурбо тайёр кардан, барои бирён кардан, гӯштбирён кардан. хеле тинук нестай тамошобино. агар дар ҳамин видеорам ба фикрам маълумай ки бениҳоят ғавсай, беҳад зурай, 5 литрай, 5 литр. қимат нестай, арзонай, дастрасай нархиш. ман аз зиёд намедонам, лекин ихали 6000, 7000, 10000, 36000 ранги дига компаниё нестай. ай 5000 арзонаю, боло нестай. аниқ нархша шумо метавонед дар ватсапи ман муроҷиат кунед, гап мезанам, маъқул шид доставкатон мекунем. артикулуш 910 439. ай худам истифода бурдагӣ бигем, ман шумода тавсия метиём. на дидем чӣ хел зурай, беҳади бад зурай. иҷакош ҷӯш намешавад, кришкаш ҷӯш намешавад, защита дорад. барои ҳам газ мешавад, ҳам плита, ҳам плитаҳои электронный. ана михаяпаву хоҳарои азиз, ма ҳамиқа 4 сол 5 сол мешавад ки ман блогерам, 4 солуш мешавад ки дар фаберлик кор мекунам. ма номерома мемонам, ма дар беҳад мардои зиёд менависанд, барои кор зора мекунанд. ма то имрӯз бо ягон марди бегона гап задагӣ нестам, даже саломша алей гирифтагӣ нестам. ҳамиха 4 дарафтагиам. ягон касда даже закази фаберлик роӣ намекунам дар мардако, бовар мекунед. мара чӣ гунаҳое ки насанҷидагианд душманом, чӣ корое ки кардагӣ нестанд, ман танҳо такя ба аллоҳ мекунам. ман хиёл мекунам ки ай худованди меҳрубон ҳеҷ ка бузург нест ва танҳо такя ба аллоҳ, шукронаи аллоҳи меҳрубон мекунам. шукрона кардам ки ба ҳамин рӯзҳо расидам. вой дод гуфта дод зада биромадагӣ нестам. сари кафидагирам дидам, дасти шикастагирам дидам, сотрясени мозгам дидам, чашми кашолам дидам. ҳама бини каҷаламам карданд, почаҳомам маиб карданд, ба шатарам заданд, дар дилмам ба шата заданд. ҳамаи ин рӯзора ман паси сар кардагиам, паси сар. и хали тӯҳматое ки дар ҳаққи ман мекунанд, и барои ман ранги як мурча метавад. ман аллакай зиндагима дигаргун кардам, ман аллакай ҳаётма дигаргун кардам. тамом сахтиҳои зиндагии ман паси сар шид.
بعد ما به این روزها رسیدم. هر یک موفقیت بگم سنجش خود داره. هر یک چیزی که در حیات ما میشود سنجش خداونده. وای داد گفتم مایم رنگ هوایی خود ما بکنم در کازاتاش کتی آوازاشون کتی ویدیوشون کتی هست بکنم ما وای چی کمیایی دارم. امی یک از یک گپی بعدت گفتم یک گپی بعدش بگو تا وای یکم کمیایی نداری. فرق کردن در کار ای دیگرو این ما سایده رو پروی شما خما بجا نمیکنم. رو پروی شما خود من نشان میتیم چگونه زن هستم. уже زندگی ما در کانال یوتیوبی ما هست. نامین دلالتی امور میتیه که من چه خیلی آدم هستم. یا تهمت نمیتونه که اینقدر خوبی و اینقدر مهنت و اینقدر استاتوس های مرا به زمین بره به تهمت یا شخصی که برای استفاده خودش نامناسبی مرا آوازی مرا میگیره استفاده میکنه. برای همیقه ای شخصی ترسیدن در کار که ای خداوند نمیترسن. برای همه شما همه وقت женское شtěstí خوشبختی که هر یک زن باید لایقش باشه خواهانم. برای مردم زنهارم خوشبختی خواهانم. خداوند ما به پدر کلان شدگیم. یکم جام کم نیست. یکم چی کم نیستم. ایخ پدر دروده به بالا کلان شدم. بعد کامنتاری هایی که اویدی پدری من نویسین ما خانه پدرم رفتیم. پدری من 96 ساله های کسال شدگی بود. با ما دودار دارم بعدی خودم. پدری من قطعی دودارم زندگی میکنه. کلین داریم. کلین من 4 کودک دارم. یه حولی کلان در اختیار شد. او پدری تو لباساش بزیب بود. حولیش بزیب بود. حولیش نرفته بود. حولیش رفتگی بود. اپا و خواهرای مهربان. ما یک سالگیم به پدر کلان شدگیم چی معنی داره؟ برای که پدری ما یک سالگی ما جدا شدگیه. زندگی خیلی انتخاب کردگیه. و ما وظیفه فرزندی ما اجرا میکنم. در شریعت آمدگیه که چگونه پدر و مادر نباشه تو وظیفه فرزندی تا اجرا کن. فردا روز قیامت وای جوابش در نزد الله خودش میتیه. و ما جواب من در نزد الله خودم میتیم. این روز که خداوند برای ما داده ما وظیفه فرزندی ما هم برای پدر هم برای مادرم اجرا میکنم. ما برای ویا نمیبرم بازار سر لباس بخرم. ما همون مبلغ‌هایی که ای سر لباس میلیون تاش میخرن در دستای خودشون دادگیم. ویا چی میپوشن چی نمیپوشن فکوسی من دیگره برای که من یوشم فکوسی ویا دیگره برای که ویا اوجه حیات زندگیشون دیدگیم. من نمیخوام که برای پدرم برام کاستوم بروک پوشونم. وای در نمیزی با کاستوم بروک وای به سین سال به جای رسیدگی اون چیزی که برای خودش کامفورت نه هوای میپوشه. با سر لباسی وای با خونه رفتگی نرفتگی وای من کار ندارم. این زندگی دودار ما کلین مونه چی کار میکنن نمیکنن ما کاردار نیستیم. دخترم خیلی هست که به مهمانی میروه به مهمانی میبروید تمام. برای همین قایتی رو من خواهش میکنم ما دایی بوره قوت ندارم یا بیستیلین میگن کو ما وظیفه ما اجرا کردم. کار ندارم و یا چه خیل میپوشن چه خیل میخرن چه خیل میگردن اختیار داده دست خودشون. یک چیز دیگه میخوام گپ زنم. میگن که در تاجیکستان پول نیست کار نیست. باور کنین در امی دوشنبه در امی تاجیکستان خو رایون حصارم رفتم. یگام آدمی را نمیبینی که لباسی کهنه داشته باشه. باورم کنه تماشا بینا. سوپرمارکت ده رنگی نمی اشان لنتا ایکیایی که در روسیه های در دوشنبه پر شدگی. سوپرمارکتی پایکار سوپرمارکتی ایودم برومد اولیم پاکتش دو نویستگی هم بگه خرید کردیم. میلیون تا سوپرمارکت های آدم ها آنمی خیلی زن و شو رفتگیان یا تیلیشکه در دست زنشه یا تیلیشکه در دست شو اینمی خیلی خرید کردگیان. خیالی کردم که ای همه پرستای مایم در همی دوشنبه همه ایدئالنی فاسون ایدئالنی لباسو در تنشون ایدئالنی پرودکتای می خریدگیشون. یگام کودک لباسی کهنه قطعی ندیدم. یگام کودک به ولی که به ولاسیپد ندیدم. به سمکت ندیدم. همه زندگیش و برای امیقه در تاجیکستان چه خیلی که آدم ها زندگی میکنن و در روسیه خیلی زندگی نداره. عجایبات شکرная жизнь у всех باور میکنن.
ҳамин хушрӯ мепӯшанд, мехӯранд, мегарданд ки дар бозору дар магазино очиратай. бовар мекунед дар ҳамин KFC очират айдаҳаи дар берунай одамо истодагиянд. успед намекунанд одамош ҳамин KFC тоҷикистонда успед намекунанд ки закази одаморо чӣ хел қабул кунанд, чӣ хел баранд. як картошка фрие ки ман заказ кардам, ним соата тайёр шид. Айдастаи очирату одами бисёра, бовар мекунед? барои амиқа шукрона кунед, шукрона кадан дар кор. Ами пул нест ки биги худованд баракатша мегирад, тамоман нест мешавад. ҳамин иншоалло ҳаст мешавад, шукр ки гӯи неъматат афзун шавад, бо худованд баракатша метиҳад. барои ҳамаи шумо хушбахтӣ хоҳонам, раҳмат ки дар эфири имрӯзаи ман иштирок кардем. миннатдории бепоёни худам барои ҳамаи шумо мерасонам. ҳазор раҳмат барои дастгириётон, барои ин қадар комментарияҳои зебое ки барои ман навистем. кӯшиш кардем имрӯз ки ба смсҳои шумо ҷавоб диҳем. вазифаша бениҳоят хуб иҷро кард имрӯз менеҷери ман. раҳмати калон ширин мо. раҳмат барои ҳамаи шумо. ҳар куҷое ки ҳастен, худованд ай чашми назари шуморо дур нагардонад. бемориҳотона шифои комилато гардонад. бефарзандотона соҳиби фарзанд кунад. бекоротона соҳиби кор кунад. бехонаҳотона соҳиби хона кунад. бебахтотона соҳиби бахт кунад. соҳиби тахт кунад. худованд ҳама вақт муваффақ бошед. дар кадом бизнесе ки нестен, худованд илоҳина муваффақ бошед. барои ҳама духтаракҳои командам пешравӣ хоҳонам, муваффақият хоҳонам. барои духтаракҳое ки дар аввал номошро нагирифтем, ҳамаи шумо консултантҳо ва лидерони азиз ва витсе-директорону старши витсе-директорону старши лидерони азиз, ҳамаи шуморо дар группаи директорҳои худам интизорам. кӯшиш кунед, ҳаракат кунед. ҳар чӣ қадаре ки шумо ҳаракат мекунед, худованд ҳам қадар баракатша метиҳад. иншоалло касоне ки кор мекунанд обязательно результат мебинанд. ихали нестай ки ту кор кунӣ ва результат набинӣ. обязательно результата мебинед. барои ҳаматон муваффақият хоҳонам. то эфирҳои оянда худованд нигаҳбонатон.